шунидани хабари марги маҷбурии инсон ҳарчанд бегона бошад ҳам хело дарднок аст, зеро ҳаёт барои мавҷудоти зинда неъмати барқарорнашаванда мебошад. дар баробари ин одамкушӣ ҷинояти дараҷаи хафнокиаш махсусан вазнин буда, дар озодӣ будани шахси чунин ҷиноят содир намуда ба ҷамъият хафнокӣ дорад. ҳамин гуна ҳодисаи ҷиноятиро дар ҳолати мастӣ шаҳрванд Аброров Эҳром Зайниддинович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи шаҳраки Ғончии ноҳияи Деваштич содир намуда аз ҷониби милитсия боздошт гардид. гумонбар шуда ҷинояти одамкуширо дар рӯзи зодрӯзи худ содир намудааст. шоми 27 ба 28 январ дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар маҳаллаи Файзободи шаҳраки Ғончӣ бо маҳрум Олимҷон Баҳром соли таваллудаш 1973 истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштич нӯшокии спиртӣ истеъмол намуда байнашон муноқиша ба миён меояд, ки дар натиҷа соҳибхона бо истифода аз корди хоҷагӣ дар рӯи миз гузошта шуда